ҳамин гуна рӯзи сеюм аст ки даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст дар Китобхонаи Миллии Тоҷикистон бо шукӯҳи хосат ҷараён дорад. дар номинаи адабиёти бачагона ки бештар кӯдакону наврасон иштирок мекунанд, лаҳни шевуву ширини ин ғунчаҳои умед аъзои ҳакамон ва иштирокчиону тамошобинонро ба ҳайрат мегузорад. новобаста аз сину сол духтарону писарон бо донишҳои андохтаи хеш ба саволҳои ҳакамон посухҳои мушаххас медиҳанд. дилафрӯз қосимова яке аз иштирокчионест ки дар номинаи адабиёти бачагона дар назди доварон баромад намуд. аз пешниҳоди суоли аъзои ҳакамон ситоиш карда гуфт ки бештари саволҳо аз осори насрӣ буд ки ман ба он ҷавоб гуфтам. ман зиёда аз 180 китоб хондам, 4000 мисраи шеърӣ ва 104 афсона, забурмасалу чистону мақола зиёдам. зиёдтар маро аз наср савол доданд. ман хаёл кардам ба ягон саволашон ҷавоб намедиҳам, аммо ҷавоб дода тавонистам. муаззамаи Фахриддин яке аз иштирокчиёни дигарест ки дар озмун дар номинатсияи адабиёти классик донишу малакаи худро назди ҳакамон нишон дод. тавре худи ӯ мегӯяд озмун хеле шаффоф аст ва аъзои ҳакамон низ тибқи низомнома саволҳоро пешниҳод мекунанд. муаззама баъд аз баромадаш назди доварон изҳор дошт ки аз баргузории озмун ва муносибати доварон хеле розист ва иштирок дар чунин озмунҳо дар роҳи минбаъдаи ҳаёташ таъсири нек дорад. худи ӯ мегӯяд аз миқдори китобҳои мутолиа кардааш розӣ нест ва ният дорад то соли оянда хониши китобро бештар намояд, зеро маҳз баргузории ин озмун ӯро ба ин кор ҳидоят намудааст. озмун шаффоф буд, ҳамаи саволҳо аз рӯи низомнома пешниҳод карда мешуданд ва маро тибқи ҳуҷҷатҳое ки пешниҳод намуда будам савол доданд. ва албатта инсон ҳар қадаре ки дониш биомӯзад ҳамон қадар кам аст. инсон ҳар қадаре ки бидонад аз худ кунад боз ҳамон қадар низ намедонад ва пайваста бояд мо дар талоши илм бошем. мо хушбахт аз онем ки фарзандонамон дар ин озмун ширкат варзида саю малакаи худ ва маҳорат ҷаҳонбинии худашонро васеъ мегардонанд. дар натиҷаи хондани китоб онҳо ба дунёи дигар ошно мешаванд. китоб ин як манбаест ки ба одам ҳама чизҳои гуногунро эҳё месавад ва малака ва маҳорати онро баланд мегардонад. қобил ба зикр аст ки дар даври аввали озмун ки аз 2 то 5 декабр идома меёбад, зиёда аз 70 нафар толибилмону хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва ибтидоии касбӣ иштирок мекунанд. озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст дар Китобхонаи Миллии Тоҷикистон то 14 декабр идома ёфта, ғолибон аз рӯи 5 номинатсия 15 декабр қадрдонӣ мешаванд.